салому дуруд ба ки шумо дӯстдорони барномаи лазиз бо Отахони Аловдин. Ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо корманди Бонки Исломии Тавҳидбонк Гулноз Раҳматова. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Хуб, чӣ хеле ки медонанд бинандагони мо таби ҳамаи мо, ҳар яки аз хурд то калон вобастагӣ дорад ба чӣ? Ба хӯрок. ҳар яке мо вобастагӣ дорем ба хӯрок. Аз ҳамин сабаб таби мо ҳам болида мешавад аз оне ки хӯрок чӣ гуна аст, болаззат аст, чӣ гуна хӯрок аст. Ва имрӯзам медонем ки албатта хӯрокҳои мо дар барномаи лазиз ҳамаашон болаззат ҳастанд. Дар охир мегӯем ки албатта бомазза. Чӣ омода мекунем ҳамроҳи имрӯз? Имрӯз мо меравем ба давлати Хитой ва ба Туркия. Хитой, аввал Хитой меравем, баъд ба Туркия. Биёед ба Туркия аввал меравем. Барои он ки мо имрӯз шӯрбои туркӣ омода мекунем бо хӯриши хитоӣ. Ном дорад? Фунчоза. Фунчоза. Саломат бошед, ин хӯриши дӯстдоштаи ман аст. Якум. Шурӯъ мекунем. Хуб, кӯмак мерасонем. Бале, албатта имрӯз ман шогирди шумо мешавам. Ба шумо кӯмак мерасонам. Ҳозир мо як то пиёз мегирем. Як то пиёз. Ду то сабзӣ. Тахтача лозим? Бале, тахтача лозим. Бошад, ана. Хуб. Марҳамат. Ин аз шумо. Ташаккур. Ва инаш аз ман. Биёед мо Як то пиёз. Хуб. Гуфтем ки дегро ки гирифтед, чичивица аз сабаби оне ки Отахон бинед, косаи мо камтар хурдтар аст, бале. Биёед камтари дигари мо як коса чичивица гирифтем, боз камтари дигар илова кардам. илова мекунем. Бошад, мо дар инҷа дорем ду коса чичивица гирифтем. Акнун чичивицаро нахс карда шустан лозим, бале, то ин ки обаш сафед шавад. Бале. Инаш шустан лозим гуфтем, а? Акнун ба ин об мо пиёз ва сабзие ки реза кардем меандозем. Акнун ин бояд ним соат ҷӯшад то ин ки ина об илова кардан лозим. Об илова кардан лозим меҷӯшад то ин ки сабзӣ ва пиёз ва гарох чичивицаи мо пазад. Хуб, бошад. Хуб, биёед акнун суҳбат кунем дар мавзӯи худи шумо. Яъне аз оғоз кунем аз давраи мактабхонӣ аллакай. Шинос будед бо тамошобинони шабакаҳои телевизионӣ. Бале. Хуб, аз куҷо, яъне шавқ аз куҷо буд? Ё ки дар он давра касе ба шумо гуфт ки биё, ё падар, ё модар, волидайн буданд? Гӯштро бахшиш медед? Албатта. Гап зада кор кунем. Гап зада кор кунем, хуб аст. Чун мо имрӯз гуфтем ки имрӯз мо ҳам хӯрок мепазем ҳам суҳбат мекунем, ҳам хӯриш мекунем. Ҳозир гӯштро барои фунчоза, бале, омода мекунем, реза мекунем. Саволатон оид ба кори шумо дар телевизион. Аллакай дар хурдсолӣ буд аллакай? Бале, ман синфи 6 будам ки дар телевизион аллакай фаъолияти кориамро оғоз карда будам. Бале. Ҳам хеле шуд ки ба мактаби мо аз телевизион, аз шабакаи Баҳористон барои сабт омаданд. Ва маро дар ҳамун саҳни мактаб дидан, гуфтанд: духтарак, ту гап задан намехоҳӣ дар телевизион? Ҳамин дар мактабамон чорабинӣ гузашта истода буд. Дар хотирам нест чӣ гуна чорабинӣ. Баъд майлаш гуфтам, баъд гуфтанд ки оида ҳамин чорабиние ки дар мактаби шумо мегузарад, нақл кун. Баъд ҳамин дусек ҷумла гап гуфтам. Баъд режиссёр Амонулло Каромов буданд. Гуфтанд: намехоҳӣ ту духтарак дар телевизион кор кардан? Баъд фикр кардам, гуфтам барои чӣ не? Майлаш гуфтам. Баъд рақамҳои телефонашонро доданд. Ҳам хеле дигар кори ман дар телевизион оғоз шуд. Ман дар телевизион калон шудам. Аллакай гуфтед ки як 10 сол фаъолият кардед? Бале, ман тӯли 7 сол дар телевизиони Баҳористон кор ва фаъолият кардагӣ ҳастам. Беҳтарин. Хуб, чӣ гуна буд барои шумо фазои телевизионӣ? Фазои телевизион барои ман ин фазои дӯстдоштанӣ аст. Шинос аст албатта. Фазое ки дар он ба воя расидаед. Бале. Хуб, акнун равған гирифтан дар кор. Равған? Равған, равған ва тоба? Тоба. Барои тафт додани гӯшт? Бале. Равғанро дар тоба гиред, гирён кунед, равған андозед. Каме равған. Ин аллакай даргиронам ё? Даргиронед аллакай. Хуб, равған чӣ қадар? Хуб, андозед.
гуфтед ки 7 сол дар телевизион фаъолият кардед ва имрӯз дар бонк бале фаъолиятатонро боз давом дода истодаед. хуб чӣ шуд ки рафтед ба бонк? баъд аз оне ки ман оиладор шудам тӯли 6 сол дар тарбияи фарзандон ба тарбияи фарзандон машғул будам. бале баъд аз оне ки аллакай фарзандонам калон шуданд тасмим гирифтам ки ба кор мебароям. хуб мехостам ба телевизион баргардам Мутахон. хуб баъди баъд аз 5 сол баъд аз 5 сол бале баъд аз 5 сол мехостам ба телевизион баргардам, лекин ҳам хел шуд ки маро ба бонк даъват карданд. ҳамон вақте ки мехостам ки ба кор бароям, маро ба бонк даъват карданд. фикр кардам барои чӣ не? барои чӣ не биё худамро дар самти нав, дар соҳаи нав месанҷам. хуб корро шурӯъ кардам дар ташкилоти қарзии ғайрибонкии Васл. баъд 2 сол дар он ҷо кор ва фаъолият доштам ба ҳайси пиар менеҷер, яъне мутахассис оид ба кор бо ҷомеа. яъне боз наздик ба ҳамон кори фаъолияти худам. ва ҳоло бошад тӯли аллакай 8 моҳ зиёда аз 8 моҳ мешавад дар бонки исломии Тавҳидбонк ба ҳайси маркетолог кор ва фаъолият дорам. яъне вазифаи шумо яъне таблиғ кардану ҳамин аст? бале таблиғи маҳсулотҳои бонк, маҳсулотҳои бонкӣ. беҳтарин. хуб акнун биёед ҳамон боимҷонҳоро ба ман диҳед. ташаккури зиёд. як тои дигарашро ҳам диҳед. хуб дар хона маълум ки зиёд хӯрок омода мекунед. агар росташро гӯям, ҳамин ба зан модари тоҷик ҳам модар будан, ҳам кор кардан, ҳам хонаро тозаву озода нигоҳ доштан, ҳам хӯрок пухтан, ҳам бояд фарзандони ту озодаву зебо бояд бошанд. ин кори осон нест. бале ин кори осон нест. хуб ҳам хеле рӯзҳо буданд ки вақте ки ман тӯли чанд сол дар хона шиштагӣ будам, аллакай ҳамун дар хона одат кардагӣ, кадом вақте ки мехоҳӣ мехезӣ, хӯрокро мепазӣ. мисол вақти зиёд дорӣ барои пухтани хӯрок. вақте ки шом наздик шуд баъд мехезӣ аз пайи пухтани хӯрок. бале вақте ки ба кор баромадам, аллакай реҷаи рӯзи ман дигар шуд. мо бояд соатҳои 7-си аллакай бо кӯдакон дар назди дар омода бошем, ба кор равем. ман бояд саҳархезам, наҳорӣ омода кунам. бегоҳ меомадем, аллакай кӯдакон гӯшна, оча авқот. хулоса баъд ҳам хел шуд ки ман бегоҳ ки аз кор омадам, хӯроки пагоҳинаро шаб пухта мемондам. то ҳоло ман ҳам хел мекунам. як роҳи осон гардонидани кори занои мост. бале бештар хӯрока омода мекунанд, яъне шабона. саҳарам дига ҳамун хӯрока мехӯрӣ. дар нисфи рӯзам ҳамун хӯрока. не бо шаб мо хӯроки нав мекунем. ина намак кардан дар кор отахон. бале гӯштро намак мекунем. гӯштро андохтан дар кор отахон. равғани мо ало баровар. бед гӯштро андозед. ман аз шумо хоҳиш мекунам як тараф истоям. ба ман як тоба дар кор ки мо бояд як зарф бошад. зарф бале ками об гирифтан дар кор. мо боимҷонҳоро меандозем. ками об дар кор. бале ҳозир мо ин гӯштамонро барои хӯришамон мепазем, сурх мекунем. бале намак кардан. бале дар оби намакоб мекунем ки ҳамин талхии боимҷон бояд гум шавад. бале намакоб дар намакоб мемонем. ва ҳам маззааш ҳам фикр мекунам ки боз бомаззатар мешавад. албатта боимҷонро ҳам мо омода кардем. хуб инам реза кардан лозим хел бо ҳамин тарз. на калон аст бинандагони азиз, на хурд. миёна. бале хуб гуфтем ки дар вақтҳои холигиятон ба кадом корҳо зиёдтар машғул мешавед?
من این وقت خالی من کوشش میکنم که بیشتر با فرزندانم گذرانم از سبب که مثال من سحر کار میروم اونها سحر با باغچه میروند میبیاییم بگاه خوراک شام میخوریم و با همین یگان درسمون تکرار میکنیم با همین خواب میرویم. بله از همین سبب کوشش میکنم که وقت خالیم رو بسیارتر با فرزندانم گذرانم. همین روز شنبه یک شنبه میشود ما حتما با سیر و گشت میرویم، با باغ میرویم، با خانه پدر و مادرم، بیبی و باباش فرزندانم رو گرفته میرویم، قلمفوری برغالی رو میگیریم. این رو نیز با همین طرز ریزه میکنیم. ریزه کردم همین طرز. این همش برای فونچوز است. بله بله این همش رو ما برای خوریشمون آماده کرده ایستادیم. گوشت رو باشد تا دمی سرخ شدن ما تف میدهیم. خوب میبینیم کنیم چقدر است؟ حالا نجوشیده است، حالا وقت هست تا این دم بیاید فونچوزه رو تر میکنیم. فونچوزه رو باید تر کنیم؟ فکر میکنم که آبی ما هم بینندگان گرامی جوشیده است. بله بیاید. خب اکنون از همه اساس ما فونچوزمون رو گرفته در آبی تر، در آبی گرم تر میکنیم. ما بالاش رو پوشیده باید پوشانیم با سرپوش. باید با سرپوش میپوشیم. طول 10-15 دقیقه میمونیم که در آب ایستد، در آبی گرم. 10-15 دقیقه؟ بله. انا بینندگان گرامی خوراکی ما هم با جوشیدن هم سر کرد. بله. بسیار جوانان به همین زبان آموزی امروزها اهمیت نمیدن. اهمیت در خانه همین من خودم جنچه دارم. ما با او همه وقت توصیه میدهیم که شیرین جان زبان آموز نفری که زباندان است هیچ وقت در یگان جا خور نمیشود، حتما کارش را مییابد. بسیاری ها میگویند ای کار نیست. کار همین قدر بسیار است که ولی کارگر نیست. نفری نیست که مثال متخصص خوب باشد. همین که متخصص خوب شوی باور کنید در همه کارخانه با کار به مامانیت رفته میتوانی داخل شوی کار کنی با معاش خیلی خوب خیلی بلند. درست. در همه ساحه ها در همه کسب دانستن زبان بینندگان گرامی بسیار شرط است، ضرور است. وابسته کدام من یک کوسه در کار همین خفی که کرده است. بله ما این خف رو باید گیریم. بله گوشت ما سرخ شد میتوانید دلکه گیرید. گوشت دلکه میتوانید بردارید. بله شما چی دوست میدارید فونچوزه رو؟ البته این خوریشی دوست داشته ای من است. هر کدام روزی که مثلا با خانه بروقتر بیایم یا که دیرتر بیایم حتما زنگ میزنم که همین خوریش آماده کنیم. با یک طرز خاصه هم آماده میکنن. باز در خانه؟ بله در اونجا و خوریشی سبزی هم در داخلش هست. سبزی میاندازنده؟ بله. و بسیار من دوست میدارم وقتی که خوریشی فونچوزه تیز است، یعنی قلمفور داره در ترکیبش. با قلمفور میاندازن. حاضر ما قلمفور نیو چسنوگ میاندازیم. سرپیوز. بله. آتاخان شما اکنون با من کمک رسانید این چیکار کنم؟ الکای شوربای ما پخت سبزوات هایش. بله این رو اینا خاموش کنید. بله تفدان خاموش کنید. خاموش کنید. انا اکنون با ما بلندر در کار داره. بله باشه. یعنی اکنون ما از فونچوزه رو فراموش نمیکنیم. فونچوزه رو بیارید 10 مینوت گذشت. فونچوزه رو من در اینجا گذاشتم. بیاید. چیکار کنیم؟ ما اکنون یک مرتبه میبینیم که فونچوزه ما آماده شده است. چگونه است؟ خب گفتید که طولی 7 سال در تلویزیون باوریستان فعالیت میکردید و بعد خطا نکنم کمتری دیگر است؟ بله خطا نکنم اگر از صحبت‌های پیش از برنامه در شبکه اول هم فعالیت کرده اید. بله من طولی 2.5 سال در شبکه اول
ахбор, барномаи ахборро бале пеш мебурдам, ахбор мехондам. хуб. Вале медонед, ҳамин дар шабакаи аввал кор кардам тӯли 2.5 сол. хуб. ҳамин ахбор, барномаи ахбор ин пахши мустақим буд. бале. ҳамин ки мегуфт наврбардор мегуфт 1-2-3 коргардон сар кардем мегуфтам, бо ҳамин ман меларзидам, намедонам ҳар дафъае ки ман ба эфир мебаромадам як тарсу ҳарос, ҳамин ахбор хондан ин як масъулияти баланд буд. Баланд аст, бале. ҳамин сар мешуд, дасту пои ман ларза мегирифт. хуб сурх шуд ба инҷои мо. Бале. Ба инҷоро гирем. хато накунам, ҳозир аз кор омадед ба барномаи мо. Бале. ҳозир аз кор. кор Рост чӣ ба гуна аст? барномаи Яъне шумо рӯз омадам. аз чӣ оғоз мешавад дар бонк? субҳ. субҳи мо аз он оғоз мешавад ки мо ҳамин ки рафтем, аввал қурби асъорро ба муштариёнамон пешниҳод менамоем. Аз ҳама аввал, то ин ки мизоҷони мо оид ба қурби асъор аввалин шуда маълумот бигиранд. маълумот бигиранд. Бале. яъне ҳамин хел аст. аз ин ҳамин оғоз. фунчозаи обаша мерезем. хуб мо фунчозаро гирифтем. хуб фунчоза. бале, бо Дохилаш? оби хунук як маротиба обгардон Шустем, бале. намудем, шустем, бале. Акнун онро буридан дар кор. ам хеле майда мекунем, мебурем, то ин ки хурданаш осонтар шавад. Бале, ин худаш дароз аст. махсус қайчиҳо ҳастанд, инсон кора осон мекунанд. хеле агар ки қайчи надошта бошед дар хона, метавонед бо корд, бале, бо корд ҳам хеле мебурем. ҳамон вақте ки ман хурдсол будам, дар телевизион кор мекардам, баъд директори моро иваз карданд ва Зевар Давлатоваро монданд. Зевар Давлатова омаданд, медонед чӣ хеле ман хурсанд шудам. ҳар як барномае ки он кас худашон як барнома доштанд, дарди дил, бо кӯдаконе ки дар мактаби интернатҳо ҳастанд, шишта суҳбат мекарданд. Бале. ман ҳамин ҳар бегоҳ шишта вақте ки ҳамон барнома мешуд, бо завқи зиёд тамошо мекардам. Бале, баъд дар телевизион ман устодои зиёд доштам, ба монанди Амонло Каромов, чун ки гуфтам маро ба телевизион ҳамон кас бурданд, роҳ нишон доданд. баъд аз он Умед Шарифзод, он кас низ ба ман ҳаққи устодӣ доранд. беҳтарин. хуб фунчозаро мо буридем. майда кардем. яъне он қадар майда, ду қисм ҳар як. бале, бале. мо сливочное масло дорем, бале, бале, ҳаст. ина мо фаромӯш накардем. ина мо гирифтем. хуб, ман метавонам ки ҳамин аз болаш ҳамин кафе ки дора ҳамина гирам, ё на? гиредам мешад, нагиредам ҳеҷ гап не. фикр мекунам боз ҳамун намуди бед мегирем. зоҳириаша бинем, боз гум мешавад. гум мешавад? ҳангоме ки меҷӯшад, бале, хафаш гум мешавад. бед акнун укропро майда мекунем. укроп? бале, барои хӯришамон. хӯришро мо фаромӯш кардем. фунчоза бинадем. бале, имрӯз мо гуфтем ки Хитой мерем, Туркия мерем. ҳозиран қариб гуфтем ки аввал Хитой равем. мо аввал Хитой рафтем. хуб, акнун аммо мо Туркия рафтем дар аввал. барое ки хӯроки мо зудтар омода шуд. хуб, ё дар мавриди фарзандони шумо суҳбат кунем. хуб, чӣ хеле ки гуфтед аллакай калонтарам шудаанд фарзандон. бале. яктоаш синфи як, дигараш бале, имсол мо ба синфи як меравем.
писар ва духтари ман аз Калони якдигараш писар аст? 1 сол духтар. духтар аст. бале, аз якдигараш 1 сол фарқ доранд. Аҳа. 1 сол фарқ доранд ва аз хурдии онҳо якҷо буданд, якҷо ба боғча Ба вой расидан, рафтанд. якҷо, ҳама ҷо якҷоя. аллакай дарсҳои духтарчаам сар шудааст. Писарам дар боғча мураббиаш мегӯяд ки мешинаду гирия мекунад, аз чашмонаш об мерезад, барои он ки онҳо ҳам чун дугонӣ калон шудаанд, ба якдигар наметавонанд. Хуб, акнун имсол ба мактаб меравем. Хай боз 1 соли дигар писарчаам Ваям ба синфи як қадам мемонад. бале. Беҳтарин. Худаш зиндаги ҳамин аст. Чун мубориза аст, чун мехоҳад яъне зиндаги мубориза аст. Бале, муборизро дӯст медорад, нафаре ки талош мекунад. Бале. Хуб, акнун фунчозаро бинед. Фунчозаи мо чӣ хел зебо аст. Зебо аст? Бале, ҷудо аз якдигараш. Хуб, ба фунчоза бошад мо гӯштро ҳамроҳ мекунем ва ҳамаи он сабзавотҳоеро ки омода кардем, ҳаламфури булғорӣ. Инам барои фунчоза. Ман бисёр дӯст медоред? Бале, хурданашро. Ман хурда наметавонам, агар нопухта бошад, хурда наметавонам. Лекин агар нопухта дар даруни хӯриш бошад, мехӯрам. Мехӯрам. Бо гӯшт бисёр бомаза мешавад. Витаминҳояш зиёд аст. Барои ҳамин нағз мекунед ки мехӯред. Фоида дорад. Хуб. Ана акнун мо сливочное маслоро яъне равғани маска. равғани маскаро бале ҳамроҳ мекунем. Фарқ надорад мо чӣ гуна кадом намудашро? Бале, кадом намуд. Асоси ки ҳамин сливочное масло бошад, мегирем ҳамин гуна ба ҳамин коратон машғул шудан гиред. Бале, шумо ҳаминам омехта кардан гиред. Бале, имрӯз ҳамин кори имрӯзаи шумо ҳамин. Ҳамин. Беҳтарин. Барои шумо чӣ гуна аст вақте ки мард дар ошхона хӯрок мепазад? Хеле нағз аст. Аз кор меоӣ? дар хона хӯрок омода барои чӣ не? Барои чӣ не? Бале. Як барои ҳамин тавсия медиҳед ки як ҳикоя аст, мегӯянд ки ҳангоме ки зан хӯрок мепазад, дар бораи ҳамаи чизи рӯи олам фикр мекунад, танҳо дар бораи хӯрок не. Мард бошад, ҳангоме ки хӯрок мепазад, танҳо дар бораи ҳамин хӯрок фикр мекунад. Фикрашро фақат банд мекунад ба хӯрок. Банд мекунад, барои ҳамин хӯроки мардон ин қадар болаззат мешавад. Мо бошад дар сари мо 100 масъалаи дигар, 100 ва роҳи ҳалашам мекобему, меёбему. Беҳтарин. каме қаламфур меандозем. Кубида шуда яъне. Бале. Медонед ман барои чӣ ин намуди мурчро истифода мекунам? Болаззат аст? Бисёр болаззат аст. Бисёр бӯи аллакай бинед, бӯи бисёр бомазза дорад. Шуд ба фикрам. Бале, тези бад нашад. Тезро дӯст медоред? Бале, ман тезиро бисёр дӯст медорам. Ман теза бисёр хӯрда наметавонам, барои ҳамин мо уксус дорем, ҳа? Барои салат. Дорем. Сирко. Сирко, бале. Чӣ қадар? Як қошуқи хурд. Як қошуқи калон кунед, бисёр наандозед. Каме барои мазаш. Шуд. Точно? Бале. Шуд. Акнун мурч андозед. Каме мурч? Бале, каме мурч. Тез шавад ё ин ки тез нашавад? Ха, шумо тезро дӯст медоред? Ман тезро дӯст намедорам. Чӣ хел мекунем? фикр мекунам агар ҳамин фунчоза хай биёед миёна мекунем, на он қадар зиёд. На, шумо на аз ман. Бале. Ана. Хуб. Хуб, акнун приправае ки махсус барои ҳамин хӯриши фунчоза аст. Бале, мегирем. Кушода як қошуқ бас. Дар зиндагии шумо буданд орзуҳое ки амалӣ шуданд ва орзуҳое ки ҳоло аз пайи ҳамон ҳадафе ки гузоштаед аз пайи амон?
медонед отахон зиндагӣ беорзу ширин нест. бале ҳангоме ки мо як орзу дорем, мисол ба орзуямон мерасем, боз як орзуи дигар тавлид мешавад, боз як орзуи дигар. Мисол ман орзуҳом бениҳоят зиёд аст. Ман ҳамаи ҳамин орзуҳо мехоҳам. ман фақат орзу мекунам. Не барои чӣ? Барои амалӣ шуданашам кӯшиш мекунам. Ман мехоҳам фарзандони ман калон шаванд, ба дониш шаванд, ба илму ба маърифат шаванд, барои Тоҷикистони азизамон хизмат кунанд. Акнун мо вақте ки намаки хитоиро андохтем, боз баъд аз вай мо як лошкаи дигар намаки тоҷикӣ андохтем. Намаки бо маззаи худамон. хуб сирпиёзро Сирпиёзро бале. кифоя аст як дона? Кифоя аст, кифоя аст. хуб сирпиёз қаламфур ман ин қадар дӯст намедорам, вале барои таъм ҳатмӣ аст. ҳатмӣ аст. бале, чунки таъмаш ин болаззат мешавад. шурбои мо дар кадом ҳолат қарор дорад ҳозир? шурбои мо пухт метавонед аллакай кушед. 15 дақиқа гузашт фикр мекунам. бале. хомӯш шуд. бинандагони гиромӣ, шурбо омода аст ва хӯриши мо низ омода аст. хӯришам омода аст. бале. анакун лаҳзаи ҳассостарин. лаҳзаи асан муҳими барномаи лазиз ин чашидани хӯрок ва маззаашро фаҳмидан аст, ки меҳмони имрӯзаи мо чӣ гуна хӯрок мепазад. Бо лаззат аст ё албатта ки бомазза аст. ҳамаи хӯрокҳое ки дар барномаи мо омода мешаванд ҳам бо лаззату ҳам бомазза. бале, ду дар як. чӣ хеле ки гуфтем лаҳзаи бисёр муҳим, ҳассос. бале, бардоштани ҳамин хӯрок ва як қадами дигар то чашиданаш. марҳамат, шумо гиред. шумо ки меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳастед. ташаккур. ва барои худатон хӯрок омода кардед. лимон намехоҳед? бале, лимонро бинандагон фаромӯш накунед, чунки бо лиму бисёр бомаззатару болаззаттар мешавад хӯрок. отахон кани худро дар тарабхонаи туркӣ ҳис мекунед ё не? бисёр бомазза. дар ҳақиқат болаззат шудааст? ин бале. як маззаи қаймоқиам пайдо кардааст. ин фикр мекунам аз равғани маска бошад. бале. дар ҳақиқат болаззат шудааст. намакаш ҳаман? хуб. чунки имрӯз ё шояд мо гуруснаем ё абед накардем, ман аз кор омадам. отахон рӯзи дароз дар эфир буд. дар ҳақиқат бомазза аст. саломат бошед. дастони шумо дардро набинад. бисёр як хӯроки бисёр бомазза. хӯриша бинандагони азиз мегирем. хӯриша ина як тараф мемонем, ина баъд масъалаашро мебинем. ана хуб, кани фунчоза бинандагони азиз. болаззат дар ҳақиқат бомазза ва қаламфури булғориам болаззат омадааст. бо фунчоза бо гӯшту бо бодрингу. умедворам ки ба бинандагонамон фаҳмонда тавонистем ки чӣ гуна тарзи омода кардан, чӣ истифода бурдем, чӣ хел инро кардем. саломат бошед. як бор дигар миннатдории хешро аз номи худам, аз номи тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина баён мекунам ба шумо ки вақти худро ҷудо намудеду имрӯз омадед иштирок кардед дар барномаи лазиз ва бисёр шод гаштем аз шиносоӣ, аз суҳбат бо шумо. саломат бошед. муваффақият мехоҳем дар зиндагии шумо. ташаккури зиёд. хушбахтӣ мехоҳем ва мехоҳем ҳамеша саломат бошеду ҳамин дастархонатон пур аз файзу пур аз баракат бошад. ташаккури зиёд. ташаккур барои даъват. ман низ имрӯз шод будам ки дар телевизиони Сафина меҳмон будам. саломат бошед. бароятон сиҳатию саломатӣ таманно дорам. хуб, бинандагони гиромӣ, манам ба ҳар яки шумо саломатӣ мехоҳам.
ва мехоҳам ки фазои хонадони шумо пур аз хушбахтӣ бошад, пур аз шодӣ бошад, пур аз ханда бошад ва дастархонатон пур аз файзу пур аз баракат бошад ва ҳамеша муваффақият ҳамсафари зиндагиятон бошад. ин барномаи лазиз бо Отахони Алауддин буд. Хайр, то барномаҳои оянда.